бахшида ба 31 солагӣ ба роҳ мондани равобити ҳамкориҳои мутақобилан судманди ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ҳиндустон бо қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ 16 декабр баргузории дуюмин дави дӯстӣ баргузор гардид. Дар расми ифтитоҳи чорабинии мазкур муовини раиси шаҳри Душанбе Сиҷоуддин Саломзода, раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони сафоратхонаи Ҳиндустон дар Тоҷикистон ва дигар масъулини варзиши пойтахт ширкат карда дар робита ба баргузории ин тадбири варзишӣ ибрози назар намуда, ҳамзамон аз таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар дар самти варзиш ёдовар шуданд. дави мазкур дар ду масофа 7 ва 3.5 километр аз назди муассисаи давлатии наврӯзгоҳи пойтахт оғоз шуда то гардиши товус тариқи шоҳрҳои хиёбони Ҳофизи Шерозӣ доир шуд. дар дуюмин дави дӯстии Тоҷикистону Ҳиндустон ҳайати кормандони вазорату идораҳои давлатӣ, устодону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти оликасбӣ, сокинони сарбаланди пойтахт, дӯстдорони дав ва дигар намояндагони қишрҳои гуногуни ҷомеа ширкат карданд. ба боришоти барф нигоҳ накарда, иштироки теъдоди зиёди ҷонибдорони варзиш баръало мушоҳида мешуд. мақсад аз ташкили дуюмин дави дӯстӣ ин тарғиби тарзи ҳаёти солим, оммавигардонии варзиш ва таҳкими дӯстӣ миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ҳиндустон мебошад. воқеан ҳам иштироки теъдоди зиёди ҷонибдорони тарғиби тарзи ҳаёти солим гувоҳи он буд, ки сокинони шарафманди кишвари мо ба варзиш рӯ меоваранд. баъд аз ба анҷом расидани дави дӯстӣ дар ду масофа, ҳам дар миёни писарон ва ҳам дар миёни мардон 12 ғолиб муайян шуда, бо медалу диплом, мукофотҳои пулӣ ва дигар тӯҳфаҳои хотирмон қадрдонӣ шуданд. бояд гуфт, ки чунин чорабиниҳои солимгардонӣ гувоҳи он аст, ки кишварҳои Тоҷикистон ва Ҳиндустон ҳамкориҳои мутақобилан судманди дипломатӣ доранд ва ин ду мамлакати дӯсту бародар барои рушду пешрафт барномаҳои зиёдеро амалӣ мегардонанд. ҳамин аст, ки аз барқарор намудани муносибати дипломатии Тоҷикистону Ҳиндустон 31 сол пур гардид. من در این مسابقه اشتراک کردم و سزاواری جای اول گشتم و میخواهم که در مسابقه های می آمده اشتراک کنم و بیرق جمهوری تاجیکستان را برام بردارم.